дар вилояти Хатнон кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохила ба хотири пешгирӣ аз ҳодисаҳои нохуши нақлиётӣ пайваста амалиёт мегузаронанд. азбас ҳадаф ошкор намудани таҷҳизоти ғайристандартӣ дар нақлиёт минҷумла сигналҳои гӯшхарошу марбут ба дигар неҳодҳои амалашон фаврӣ мақсад шуда буд. Кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохила дар ин самт зиёда аз 100 тобишҳои гуногун мазмуни ин ҳадафро ошкор сохтанд. дар чунин як тадбирандеши ронандаи нақлиёти тамғаи Opel Astra рақами қайди давлатиаш 0388 AM 03 Муҳаммадшариф Мирзоев сокини ноҳияи Вахш нақлиётро бо шишаҳои сиёҳ карда шуда бидуни иҷозатнома идора мекард. чунин рафтор аз ҷониби ронанда Рустам Ризоев сокини шаҳри Душанбе дар нақлиёти тамғаи Раф4 рақами қайди давлатиаш 8798 SR01 ошкор шуд ки ишон низ дар ин хусус ягон ҳуҷҷати тасдиқкунанда пешниҳод карда натавонист. дигари яъне Шарофиддин Қувватов сокини ноҳияи Хуросон нақлиёти тамғаи Мерседес Бенз рақами қайди давлатиаш 221603-ро бе ҳуҷҷати ронандагӣ идора мекард. бо ин амал ронанда Абдушукур Юсуфӣ низ ба даст уфтод ки нақлиёти Toyota Corolla рақами қайди давлатиаш 5550 VS01-ро бе ҳуҷҷати ронандагӣ идора менамуд. Хуршед Ҳайдаров сокини шаҳри Бохтар ронандаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бенз рақами қайди давлатиаш 5773 EA01 пушти чамбарак дар ҳолати мастӣ менишаст. ронандаи нақлиёти тамғаи BMW рақами қайди давлатиаш 2825 VS01 Рамзиёр Қувватов сокини шаҳри Кӯлоб ҳангоми ҳаракат аз шаҳри Кӯлоб ба самти шаҳри Душанбе дар ҳудудҳои ҷамоати деҳоти Себистони ноҳияи Дангара аз уҳдаи идора кардани нақлиёт набаромада дар чуқури 400 метр автомошинро чапа менамояд ва автомошина оташ гирифта месӯзад. аз ин ҳодисаи нохуши нақлиётӣ як нафар ба ҳалокат расида, як тани дигар захм мебардорад. дар асоси нақшаи чорабинии шӯъбаи бозорати давлати автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон дар ҳудуди роҳи автомобилгари шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон чорабиниҳои мақсаднок гузаронида мешавад. мақсади гузарони чорабинӣ пешгирии ҳодисаҳои роҳ нақлиёт, ошкор намудани қоидавайронкунии дағали қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ки боиси сабабгори содиршавии садамаҳои нохуши нақлиётӣ мегардад иборат мебошад. дар вақти гузарондани чорабинӣ мақсаднок аз тарафи ҳайати шахсии шӯъбаи бозорати давлати автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон 87 далели қоидавайронкунии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ошкор карда шуд ки аз ҷумла идора намудани воситаҳои нақлиёт бе ҳуҷҷати ронандагӣ 3 адад, идора намудани воситаҳои нақлиёт бо ойнаҳои сиёҳшиша 2 адад, идора намудани воситаҳои нақлиёт дар ҳолати мастӣ 1 адад ва дигар намуди қоидавайронкунии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ошкор карда шуд. аз ҳамаи ронандагон эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки қоидаҳои бехатарии ҳаракат дар роҳро риоя намоянд, саломатии худ ва дигаронро зери хатар намонанд. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки аз аввали сол то имрӯз дар ҳудуди роҳҳои автомобилгари қаламраи вилояти Хатлон 137 далели садамаҳои нохуши нақлиётӣ ба қайд гирифта шуд ки ба асари онҳо 37 нафар ба ҳалокат расида, 128 нафари дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар беморхонаҳо бистарӣ гаштанд.